дар гурӯҳи фейсбуки Ядушанбинец навиштаҳои Шаҳноза Исломова дар бораи чӣ гуна маҷбурӣ ба мошин шинондану шуъбаи милитсия бурдани ҷиянаш, ки ҳиҷоб пӯшида буд, баҳси пурҷӯшу хуруш барангехт. дар навишта зикр гардида буд, ки ҷияни ӯро барои рад кардани кашидани рӯймол террорист номида, таҳдид карданд, ки 15 шабона рӯз ҳабс мекунанд. ба гуфти Шаҳноза, ҷиянашро ҷазо додаву дар ҳаҷми 175 сомонӣ ҷарима карданд. дар шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Шоҳмансур тариқи телефон ба хабаргузории Азия Плюс дар ин робита гуфтанд, ки аз ин ҳодиса огаҳӣ надоранд ва ба суолҳо посух гуфта наметавонанд. аммо мақомоти прокуратура аз ин пеш ба хабаргузории Азия Плюс мубориза алайҳи ҳиҷобро рад карда гуфта буданд, ки пӯшидани ҳиҷоб дар кишварамон аз рӯи қонунгузорӣ мамнӯъ набуда, тибқи муқаррароти Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои пӯшидани сатру ҳиҷоб ҷарима пешбинӣ нашудааст. заноне, ки барои пӯшидани ҳиҷоб дар Тоҷикистон ҷарима шуданд, барои барқарор кардани ҳуқуқи худ ба мақомоти прокуратура муроҷиат карда метавонанд. агар бонувонро касе ҷарима карданӣ бошад ё аллакай ҷарима кардааст, онҳо метавонанд бо ариза ба мақомоти прокуратура муроҷиат карда, ҳамроҳи ариза нусхаи санади ҷаримаро пешниҳод кунанд.